салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Телевизиони ҷаҳонро тақдим мекунад. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. бо дастгирии мухлисони санъати волои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, бори аввал дар саҳнаи бузурги вилояти Суғд овозхони хушсадои тоҷик Сухроб Отаев ва бонуи зебои ҷумҳурии Ӯзбекистон Севинч Муъминова зери унвони шоми дӯстӣ баргузор мегардад. ин барномаи шоми дӯстӣ санаи 28 октябри соати 17:00 дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. ва дӯстони азиз, сарпарасти кулли лоиҳаи маркази адрасу атласбофӣ бо телефони барои тамос 92 877 77 79 ва шумораи чиптаҳо барои шахсоне ки имкониятшон маҳдуд ва оилаҳои камбизоат ройгон аст. дӯстони азиз, ин консерт вале баргузор мегардад 28 октябр. шумо чӣ фикр доред? албатта шумо меред ё намеред ва кӣ меравад ба ин консерт? ва шояд ин консерт зарур аст ё нозарур? ҳатман дар комментария нависед. гарчанде ки Севинч Муъминова аст, вале хеле ҷавонон шояд мераванд, бисёр мераванд. ва дӯстони азиз, ҳатман нависед дар комментария.